تاجیکان آینه تاریخی ملت با تاجیکستان استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری اما روزا با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشروند خونه تشبسکار امیدی احتیاط تاجیکان و دنیا فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند هوشیار فصل سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон менамоям. тағйирёбии иқлим ва мушкилоти марбут ба об ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. бартараф намудани ин мушкилот зиёда аз 13 сола мешавад ки дар меҳвари сиёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад ва дар ин самт тоҷикистон ташаббускори 5 иқдоми сатҳи ҷаҳонист. ҳалли саривақтии масоили марбут ба обу иқлим аз робитаи устувори дастҷамона ва саривақтии ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста аст. шарҳи Юсуф Ғанизода. ташаббусҳои беназир ҳалли масоили ҷаҳонии обу иқлим, ҳадафу барномаҳои мушаххас ва таррезии нақшаҳои бузург ба хотири ояндаи босаодати башар. 5 ташаббуси таърихии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ҳалли масоили марбут ба об ва дигаргуншавии иқлим ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамбастагӣ ва ҳамраҳӣ пайваста даъват менамояд, имрӯз аз ҷониби олимону донишмандони бузургтарин марказҳои омӯзишии ҷаҳон мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор дошта, дар асоси онҳо нақшаҳои мукаммал рӯи кор омаданд ва татбиқи босамари онҳо барои пешгирӣ аз тағйирёбӣ бо суръати иқлим замина мегузорад. биёбоншавӣ, хушксолӣ, сарзадани офатҳои табиӣ падидаҳои манфии дигаргуншавии иқлим буда, дар ҳоли пешгирӣ нашудан оқибатҳои боз ҳам нигаронкунандаеро дар пай доранд. норасоии оби тозаи нӯшиданӣ аз ҷумлаи мушкилоти умдаи бештари давлатҳои рӯи дунёст ва имрӯз зиёда аз 2 миллиард аҳолии сайёраи замин ба ин далел обҳои ифлос истеъмол менамоянд ки омили асосии сар задани бемориҳои сироятӣ гардидааст. бо дарки ҳалли саривақтии ин мушкилоти ҷаҳонӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз минбари созмони милали муттаҳид ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамкории устувору бенуқсон дар роҳи пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим ва бартараф намудани мушкили марбут ба об даъват менамоянд ва иҷрои ин ҳадафҳоро дар заминаи рушди устувор муҳим арзёбӣ менамоянд. пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе чун мизбони бонуфузтарин ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба обу иқлим дар арсаи байналмилалӣ шинохта шуда, ба маркази қабули барномаву консепсияҳои марбути ин самт табдил ёфтааст ки натиҷаи татбиқи босамари раванди оби душанбе мебошад. соли 2025 пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони боз яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мегардад ки ташаббускори он президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошанд. дар ҳошияи баргузории ин конфронси сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст ки дар қалби тоҷикистон боз барномаву консепсияҳои нав қабул гардад ва барои ҳифзи пиряхҳо, обшавии босуръати ин сарвати табиӣ ва манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ нақшаҳои амалӣ андешида шаванд. ҳифзи пиряхҳо ва самараноку оқилона истифода бурдани захираҳои об масъулияти ҳар сокини сайёраи замин буда, ҳамкории дастҷамона ва иқдомҳои саривақтиро тақозо мекунад. танҳо дар ҳамин сурат имкон аст ки хатару таҳдиди тағйирёбии босуръати иқлим кам гардад ва аҳли башар аз истифодаи обҳои тоза баҳравар шаванд.
ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъмини талаботи аҳолии кишвар бо ангишт дар давраи зимистони солҳои 2024-2025 дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ярмарка фурӯши ангишт роҳандозӣ гардидааст. Дар доираи ин иқдом ба ноҳияи Данғара низ зиёда аз 300 тонна ангишт интиқол дода шуд ва тариқи ярмарка пешниҳоди сокинон гардид. гузориши Салоҳиддини Неъмат дар ин хусус. чанд рӯз аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ярмарка фурӯши ангишт идома дорад. ин иқдом тибқи иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба таъмини талаботи аҳолии кишвар бо ангишт дар давраи зимистони солҳои 2024-2025 инчунин ҷиҳати ба танзим даровардани нархи ин намуди маводи сӯхт дар бозорҳо аз ҷониби вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардид. дар ин ярмарка фурӯш ки зиёда аз 1500 тонна ангиштро ташкил медод, ҳаҷми 300 тонна ангишти хушсифати ватанӣ тариқи 12 нақлиёти боркаш пешкаши сокинони ноҳияи Данғара гардид. мақсад аз баргузории ярмарка ба танзим даровардани нархи фурӯши ангишт дар бозорҳои дохилӣ мебошад ки нисбати нархи бозор қариб 1 баробар арзон мебошад. ярмаркаи фурӯши ангишти бори аввал нест, тӯли чанд сол аст ки дар як мавсим вобаста ба талаботи аҳолӣ баргузор карда мешавад. дар ярмарка фурӯш корхонаҳои ватанӣ истихроҷи ангишт аз қабили корхонаи фаръии шахтаи фон Яғноб, корхонаи фаръии кони ангишти Зидӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт, ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Вена, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Талку Ресурс, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Комбинати металлургии тоҷик ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Қудрат 2010 навъҳои гуногуни ангиштро бо нархи якчанд маротиба арзон аз бозор дастраси харидорон намуданд. дар тамоми амборҳо он миқдори тақсимоти яъне муайяне ки аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара тасмим гирифта буданд пурра нақша 100% иҷро гардид. тибқи маълумоти масъулин ин ярмарка фурӯши ангишт ки дар марҳилаи аввал аз шаҳрҳои Бохтару Кулоб ва ноҳияҳои Данғараву Восеъ оғоз гардид, дар назар аст ки иқдоми мазкур дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон марҳила ба марҳила роҳандозӣ гардад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар рӯзҳои фасли зимистон шинонидани ниҳол афзалияти хоса дошта имкон медиҳад ки то фарорасии гармиҳо ниҳол ба хоку иқлим мутобиқ гардад. ин шабу рӯз барои ниҳолшинонӣ имкони хуб аст. бинобар ин хоҷагидорону кишоварзон бояд аз ин фурсат пурсамар истифода карда тибқи тавсияи олимон ниҳол шинонанд. аз интихоби замин то тахту ҳамвор кардану илова намудани ғизо тарзи дурусти шинонидани ниҳолу ба шаклдарорӣ интихоби навъҳои серҳосилу ояндадор аз ҷумлаи корҳои зарурие мебошанд ки иҷрои ҳатмии онро бояд боғдорон ба инобат гиранд. гузориши Мансури Ҷалол дар ин хусус. аз лаҳзаи хазонрез шудани дарахтон дар ҷумҳурӣ маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз меёбад. дар фасли зимистон танҳо дар ҳолати гармии ҳарорат шинонидани ниҳол мумкин аст. то баландиёи масалан гирем 850 то 900 метр аз сатҳи бар аллакай марҳилаи шинонидани ниҳолҳо оғоз гардидааст ки бояд дар ин давра мо бештар аз обу ҳаво бештар истифода барем ки дар ҳолати замин яъне хок ях бастанд мо ниҳолҳое ки мешинонем самара дода наметавонад, барое ки дар натиҷа шикастани решаҳо дар қисмати хок ба вуҷуд меояд. аз ҳамин ҷиҳат дар рӯзҳое ки офтобӣ ҳастанд бо истифода аз усулҳои шинонидани ниҳолҳо масалан чуқурӣ бояд 50 сантиметр, бари онҳо бояд 40 бошад. дар бисёр ҳолатҳо вобаста аз намуди ниҳол ҳаст. масалан гирем ниҳолҳое ки тереша доранд, онҳо чуқури онҳо 50 сантиметр аст ва бари онҳо бошад 80 сантиметр мебошад. аз ҳамин ҷиҳат ҳолати ниҳолҳое ки бесамар ҳастанд, масалан гирем сузанбаргиҳо бояд дар водии Ҳисор то масалан гирем фарорасии сардиҳои ногаҳонӣ дар водии Вахш инчунин то 20 моҳи декабр бисёр манфиатбахш аст. боғдорону хоҷагидорон метавонанд ниҳолҳоеро интихоб намоянд ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ буда аз ҳашароти зараррасон ва касалиҳо озод бошанд. шинонидани ниҳолҳо бояд ба ниҳолҳое ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ ҳастанд ба инҳо бештар таваҷҷӯҳ зоҳир кард. яъне ниҳолҳое ки аз 3 то 4 решаи асосӣ ки дарозии онҳо аз 25 сантиметр набояд кам бошад, ҳамчунин гарданаки решаи онҳо солим бошад, баландии пояи онҳо бояд аз 6 сантиметр бояд кам набошад, ҳамчунин аз 3-4 навдаҳои нағз инкишофёфтае ки диаметри онҳо
аз 1.2 сантиметр набояд кам бошад. таҷрибаот нишон медиҳад ки солҳои охир бисёр вақт ниҳолҳое ки ба талаботи стандартии ҷавобгӯ нестанд шинода мешаванд ки дар натиҷа дар соли аввал ин ниҳолҳо хушк мешаванд. аз ҳамин ҷиҳат ҳангоми шинодани ниҳолҳо бояд минтақаҳоро ба назар гирифт ва ниҳолҳое ки ба минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон мувофиқ шуда ҳастанд бояд бештар таваҷҷӯҳ кард. дар вақти бунёди боғ таъсири манфии иқлимро ба ҳисоб гирифта дар талу теппа ва баландиҳои гуногун ҷойгир намудани навъҳои ба хунукии зимистон тобовар бояд ба назар гирифта шавад. инчунин ба навъҳое бояд диққат дод ки тобоварии табиӣ зиёд дошта бошад. самти ҷойгиршавии қаторҳои дарахтони тавсияшавандаи бунёди боғ шимолу ҷануб мебошад. ин усул баҳри бо рӯшноии хуб таъмин намудани дарахтон мусоидат менамояд. тавсия карда мешавад ки дар вақти шинодани ниҳолҳо пеш аз ҳама мо бояд мавзеъҳоро интихоб кунем. он мавзеъҳое ки барои шинодани ниҳолҳо мувофиқат мекунанд. мо бисёр ҳолатҳо мебинем ки дар қисмати селраҳаҳо омадани ярчҳо дар қисмати масалан ҷое ки чорвогузар ҳастанд ниҳолҳо шинода мешавад ки дар як муддати кӯтоҳ онҳо нобуд мешаванд. аз ҳамин хотир мо бояд мавзеъҳоро интихоб кунем ки ниҳолҳои шинодаи мо самараи иқтисодию экологии кишоварзӣ дода тавонанд ки то ин ки дигарон аз ин як масъулият ҳис кунанд. рушди минбаъдаи соҳаи боғу токпарварӣ зиёд намудани майдон ва дар ин замина афзун намудани шумораи дарахтони мевадиҳанда ба риояи дурусти қоидаҳои ниҳолшинонӣ вобаста аст. ҳамасола мониторинги сабзиши ниҳолҳои шинонидашуда амалӣ карда мешавад. мониторинги сабзиши ниҳолҳои давраи тирамоҳи соли 2023 ва баҳори 2024 муайян намуд ки дар ҳудуди шаҳрноҳияи кишвар вобаста ба гармии иқлим сабзиши ниҳолҳо аз 70 то 85% ташкил доданд ки ин нишондиҳанда беоиста муътадилии онро арзёбӣ менамояд. дар бисёр ҳолатҳо мебинем ки ҳангоми сардӣ ҳаво зиёд аст ва худи системаи решаи растаниҳо сардӣ ишғол кардааст ниҳолҳоро мешинонанд ки дар натиҷа сардии таъсир ду маротиба зиёд мешавад. ҳангоми сардии боло масалан -5-8 градус хунукӣ шудан қисмати хок ҳам ки ҳамин ҳароратро мегирад дар натиҷа сардии қисмати системаи реша баланд мешавад ки ва ҳодисаҳои сармозании системаи реша ба вуҷуд меояд. аз ҳамин хотир дар вақти шинодани ниҳолҳо ҳатман нуриҳои органикӣ тавсия карда мешавад. таҷриба нишон медиҳад ки бо шинонидани ниҳол кор ба итмом намерасад. барои ба даст овардани ҳосили хубу фаровон баъди шинонидан бояд қоидаҳои парваришро дар фасли тирамоҳу зимистон ва баҳору тобистон риоя намуд. мавзеъҳои ниҳолшинонӣ қаблан интихоб гардида вобаста ба иқлими маҳал дарахтони шинодашуда инчунин интихоб мегарданд ва беоиста аз ҷониби мақомоти ҳифзи муҳити зист риояи қоидаҳои агротехникӣ дар вақти ниҳолшинонӣ назорат карда мешавад. иҷрои саривақтии омилҳои мазкур имкон медиҳад ки боғдорӣ ба соҳаи сердаромади кишоварзӣ табдил ёбад. тавассути рушди ин соҳа метавон аҳолиро бо ҷойи кор таъмин намуда сатҳи зиндагии онҳоро баланд бардошт. дар муҳлати муайян гардида бо риояи чорабиниҳои агротехникӣ гузарондани кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо омили асосии фаровонҳосилест. дар ин замина аз рӯи тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ ба роҳ мондани кишти тирамоҳӣ низ аз манфиат холӣ нест. тавсияи олимони соҳа дар ин хусус: барои баландбардоштани маҳсулнокии зироатҳои ғалладонагӣ дар кишти тирамоҳӣ олимони соҳа тавсия медиҳанд ки хоҷагидорон аввалан бояд ба интихоби тухмӣ, баъдан ба шудгори хушсифату кишти саривақтӣ ва риояи дурусти агротехникаи парвариш диққати аввалин дараҷа диҳанд. яке аз масъалаҳои асосӣ барои деҳқонон муайян намудани муҳлати кишт аст ва ҳамин шабу рӯз барои кишти зироатҳои ғалладонагӣ аз он ҷумла гандум, ҷав ва дигар зироатҳо бисёр мусоид аст. пеш аз оне ки онҳо ба ин кор шурӯъ кунанд бояд пеш аз ҳама заминро яъне ки бисёр коркарди хуб кардан лозим аст. шудгори босифат, чунки шудгори босифат яъне ки якчанд масъалаҳоро дар бар мегирад. ин якум захираи намӣ, дуюм масъалаи яъне ки нест кардани алафҳои бегуна ва дигар заррасоное ки дар замин вуҷуд доранд. дигар масъала пеш аз кишт, албатта барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ пеш аз кишт ё пеш аз яъне ки коркарди хок нуриҳои минералӣ албатта лозим аст, чунки бе нурии минералӣ мо яъне ки ҳосилнокӣ баланд гирифта наметавонем. ба ҳар як гектар бар андозаи 100 килограмм амофос
ва 100 килограмм нури калигӣ бениҳоят зарур аст, чунки дар шароити тағйирёбии иқлим ин нуриҳо нақши муҳимро мебозанд. вақте ки майсаҳо неш зада баромаданд, нурии фосфорӣ ҳатто аз хунукзанӣ эмин медорад ва дар давраи тобистон нурии калигӣ нақши кондитсионерро иҷро мекунад, яъне ки аз гармишавӣ нигоҳ медорад. яке аз воситаҳои баландбардоштани ҳосилнокии ғала пеш аз ҳама безараргардонӣ ва коркарди тухмӣ аст. мушоҳидаи илмӣ ки аз ҷониби олимони институти зироаткорӣ гузаронда шуд, дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ғалладонагиҳо, гандум, ҷав аз касалиҳои сӯяки сахт, сӯяки чангӣ, септериоз, пӯсиши реша, зангаи зард, зангаи қаҳваранг осеби калон диданд. сабаби асосии барои паҳншавии ин касалиҳо якум масъалаи коркард накардани тухмӣ пеш аз кишт, дуюм ин сербориш омадани фасли баҳор мешавад ва инчунин интихоби навъҳое ки ба касалӣ ва ҳашароту устувор. бинобар ҳамин олимаи институти зироаткорӣ тавсия медиҳанд ки барои пешгирӣ кардани касалиҳои зикргардида якум бояд кишти тирамоҳӣ дар вақташ гузаронда шавад дар муҳлати муайян гардида. дуюм ба агротехникаи кишт ва парвариш риоя кардан шарт ва зарур аст. сеюм ин бояд тухмиҳо пеш аз кишт 20 рӯз ақаллан 20 рӯз ёки 30 рӯз пеш аз кишт коркар карда шавад. ба қавли мутахассисон истифодаи тухмиҳои маҳаллӣ дар заминҳои лалмӣ ба манфиати деҳқон аст. таъмини намӣ имрӯз дар заминҳои лалмӣ барои гузарондани кишти тирамоҳӣ басанда аст. дар заминҳои лалмии ҷумҳурӣ имрӯз барои яъне ки коркарди хок замин намӣ басанда ҳаст, қариб ки 70% яъне ки намӣ таъмин шудааст. мо аллакай ин корро оғоз кардем, аллакай киштро дар заминҳои лалмии худи водии ҳисор басанда аст, то чуқури 25 сантиметр аллакай намӣ ҳаст. олимтое ки яке аз мавзеи асосии ҳамин 5 ноҳия дохил мешавад, аллакай барои намӣ кифоя ҳаст, аллакай киштро оғоз намудан лозим аст. муҳлати кишти тирамоҳӣ мувофиқи маълумоти илман асоснок ҳам дар заминҳои лалмӣ та заминҳои обӣ то 20 ноябр яъне ки бисёр хуб аст, вале метавонанд ки то 20 декабр киш кунанд, лекин ҳосилнокӣ нисбатан пасттар мешавад. аз 20 сентябр то 20 ноябр беҳтарин кишти зироатҳо заминҳои обӣ ҳаст. дар заминҳои лалмӣ ҳоло ҳамвақт аст, метавонанд ки моҳи декабр ҳам киш кунанд. мо ҳаракат кунем ки ҳамон майсаҳоро то зимистон яъне ки аз замин барорем. хоҷагидоронро мебояд бо гузарондани шудгори босифат ки дар заминҳои лалмӣ меъёри чуқурияш то 30 сантиметр ва дар заминҳои корами обӣ аз 35 то 40 сантиметрро дар бар мегирад, шудгоро ба анҷом расонида бо истифода аз рӯзҳои мусоиди фасли тирамоҳ ҳам дар заминҳои корами обӣ ва ҳам дар заминҳои корами лалмӣ кишти ғалладонагиҳоро ба роҳ монанд. барои пешгирӣ кардан касалиҳои замбурғӣ, бактериявӣ, вирусӣ тухмиҳо коркар карда мешавад. доруҳое ки сахттаъсир ҳастанд, ин доруҳо ТМТД 2,5 литр, Витавакс 2,5 литр, инчунин Раксил, ин доруҳо барои пешгирӣ кардан касалиҳо тухмиҳо пеш аз кишт коркар карда мешавад. як чи ба инобат гирифтан дар кор ки рӯзе ки пеш аз кишт як рӯз ду рӯз пеш коркар кардани бо ин доруҳо натиҷаи хуб наметиҳад, барои он ки бояд мувофиқи талаботҳои агротехникӣ ва дигар талаботҳо ин тухмиҳо бояд як моҳ пеш, ду моҳ пеш коркар карда шавад. охири сентябр, моҳои октябр аллакай кишти тирамоҳӣ оғоз мегардад ва дар ҳама минтақаҳои ҷумҳурӣ аллакай кишти тирамоҳӣ моҳои ноябр ва декабрам идома дода мешавад. ба ҳамин хотир аллакай заминҳое ки обӣ ин зироатҳо гандум вақти нашунамош идома меёбад, барои пешгирӣ кардан ин касалиҳо барои устувории зироатҳо бояд дар вақти кишт ёки пеш аз кишт ба заминҳо доруҳои фосфорӣ ва калигӣ додан шарт ва зарур аст. ин доруҳо на фақат барои ҳосил, ҳамчун барои пешгирии касалиҳо мусоидат мекунанд. аз нимаи моҳи сентябр то 20 ноябр дар заминҳои корами обӣ ва аз охирҳои сентябр то 20 декабр гузарондани кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо тавсия дода мешавад. пеш аз ҳама тухмии босифат бояд бошад, ё вай навъҳои хориҷӣ бошад, ё навъҳои маҳаллӣ, яъне ки бояд ки ба талаботи имрӯза сертификат дошта бошад. мо бояд донем ки вай гандум 2 фасла ҳаст, 1 фасла ҳаст,
یا تیرامو کش میشد یا بهار این البته دونستان لازم است اون نوعی که ما اختراع کردیم انستیتوت زراعتکاری اکادمی علوم کشاورزی تاجیکستان یعنی که دو فصل هست میتوانند که کش کنند یا نوعی که از روسیه خارج شده است میتوانند کش کنند دیگر مسئله امروز در زمینه لازمی گویم در زمینه لازمی توصیه میتیم که تنها نوعهای محلی کش کنند نوعهای خارجی که از دیگر دولت میبیاد آنها تنها در شرایط زمینه آبی شونده کش کرده میشود برای همین آنها استوار نیستند نوعهای هستند با مانند نوروز با مانند دیگر نوعهایی که هستند دهقانان از آنها باید بیشتر استفاده برند معیار اساسی اگر تخمی گوییم در زمینهای آبی 220-230 کیلوگرم در زمینهای لعین باشد 180-200 کیلوگرم در یک هکتار گذرانیدن کشتگردان چی منفعت دارد و چرا عالمان ساحه این عامل را اساسی فراوان حاصلی می‌دانند یک خصوصیتی این کسلی ها در آن است که کسلی ها زنبورغی خصلتی در یک زمین بنابر سبب سالهای طولانی کش کردن یک زراعت گندم یکی در یک زمین در این زمین کسلی زنبورغی میموند این چنین ویروسی میموند با همین خاطر باید یکم کشگردان کردن در کشگردان با زراعت های برای زمین های آبی با پخته شالی لوبیاگی ها و در زمین های للمی باشد روغندی هنده پولیزی ها کش کردن شرط و ضرور است در زمین های که شالی کش کرده شده جای پخته و سبزوات کش کرده شده است بعد جمعوری حاصل زمین با تراکتورهای اگر تسمه چرخ باشد 35-40 سانتی متر شدگار کردن در کار اون به اون چی مساعدت میکند که بسیارتر کسل‌های زنبورغ این کسلی ها در تگ خاک میماند و وقتی که در چقوری 35-40 سانتی متر میشد و نمناکی زیاد میشد نابود بگردد به همین خاطر شدگار تیرماهی چقور شرط و ضرور است موافقی دورنما امسال کشاورزان جمهوری باید در میدان 610,693 گکتار زمین کشتی تیرماهی زراعت‌های کشاورزی را به راه مانده با بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی سبد استعمالی را تأمین و طلبات اهالی را با محصولات با صفت وطنی قانع سازند. идомаи ахбор либоси миллӣ яке аз рукнҳои муҳими фарҳанги миллӣ ба шумор меравад. солҳои охир таваҷҷӯҳ ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ таршвиқу тарғиби либосҳои миллӣ ҷалби ҷавонон ба ҳунаромӯзӣ ва муаррифии либосҳои тоҷикӣ зиёд гардида эҳтирому арҷгузорӣ низ ба ин унсури фарҳангии миллат афзудааст. идомаи матлаб дар гузориши маҳмараҷаб абдуллозода ва давлати файзулло. либоси миллӣ муаррифгари тамаддуни халқи тоҷик. мардуми шарифи тоҷик дорои таърихи қадима ва фарҳангу тамаддуни башарӣ мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ масъалаҳои эҳёи анъанаҳои миллӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии ҳукумати кишвар гардида бо таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вусъат ва ривоҷу равнақи тоза гирифт. либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллӣ ба ҳисоб рафта муаррификунандаи давлату миллат мебошад. чӣ хеле ки пешвои муаззами миллати мо роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳар як баромадҳояш ироа мекунад либоси миллӣ муаррификунандаи давлату миллат мебошад ва занони тоҷик бояд ба вай эҳтиром гузоранд ва иҷозат надиҳанд ки фарҳанги бегона ба фарҳанги миллати мо ворид шавад. мо низ суханони пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ монда ба наслҳои оянда кӯшиш мекунем ки либоси миллии худро аз нав эҳё намоем. таърих гувоҳ аст ки зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон посдори оину анъанаҳои муқаддаси миллат мебошад. ҳамин аст ки имрӯз агар сухан дар бораи либоси миллӣ равад ҳатман пеши назар симои занон бо сару либоси хосаи зебо пеши назар меояд. дар ҷумҳурии тоҷикистон атласу адрас аз қадим то имрӯз миёни мардум маъруфияти бештар дошта бо хусусиятҳои фарқкунандаи хеш таваҷҷӯҳи аҳли оламро ба худ ҷалб сохтааст. дар ин самт дар вилояти хатлон барои боз ҳам устувор нигоҳ доштани фарҳанги либоспӯшӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. фарҳанги либоспӯшӣ бо мурури замон оҳиста оҳиста тараққӣ ёфта маданияти ҷудогонаеро барои ҳар як миллат муайян ва муқаррар намуд. ҳарчанд ки халқи тоҷик дорои чунин суннатҳои хуби ниёгон бошад ҳам вале солҳои охир ҳусни либоспӯшии баъзе аз занону бонувон тадриҷан коста гардидааст. имрӯзҳо ба мушоҳида мерасад ки ҷавонон тақлид ба фарҳанги бегона намуда либосҳоеро ба бар мекунанд ки хоси миллату фарҳанги мо нест
балки баръакс муаррифгари фарҳанги бегона аст. дар соли ҷорӣ дар вилояти хатлон барои тақвият бахшидан ва аз байн бурдани бегонапарастӣ муаррифии либоси миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят озмуни либоси миллӣ муаррифгари осори тамаддуни ҷаҳон баргузор гардид. либоси тоҷик муаррифгари фарҳанги миллати тоҷик мебошад. мо зан модарони тоҷик дар баробари дарбар кардани куртаи гулбаст, чакан, атлас ва ҳамзамон тамоми куртаҳо зебогии диёр, хушбахтии ватани азизу бузург дар фазои сулҳу суботи тоҷикистони азиз хушнудонаву хурсандона зиндагӣ карданро муаррифӣ мекунем. либоси миллӣ аз як ҷиҳат ба ҳусну ҷамоли бонувон зеб диҳад, аз лиҳози дигар ба иқтисодиёти оилавии онҳо манфиатдор мебошад. либоси миллӣ оинест ки дар он фарҳанги миллии мо инъикос ёфтааст. аз ин рӯ моро зарур аст ки барои ҳифзи асолати он тарғиби арзишҳои миллӣ ва худшиносии миллӣ тадбирҳои саривақтӣ андешем ва суннатҳои неки ниёгонамонро аз нав эҳьё намоем. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, вилояти хатлон, барои барномаи ахбор. роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман аз иқдомҳои муҳими президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири баланд бардоштани маърифати ҷомеа, рӯ овардан ба илму дониш, рушди фарҳангу санъати миллӣ, ҷалби таваҷҷуҳи ҷавонон ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва навоварӣ мебошад. дар шаҳри Панҷакент бо мақсади қадршиносии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид ки дар он 270 нафар ҷоизадорони озмунҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. гузориши Далери Бозор. дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо мақсади қадршиносии ғолибони даврҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки ғолибони даврҳои ин озмунҳо, сарварону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ва аҳли фарҳанг ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. гуфта шуд ки ташкил ва баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман аз ибтикороти наҷибонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири боло бурдани маърифати фарҳангӣ, завқи бадеӣ, рӯ овардан ба илму маърифат, китоб, боло бурдани илму дониш, кашфи истеъдодҳои нав аст ки ҳамасола шумораи иштирокчиону ҳаводорони онҳо меафзояд. Эргашова Афрӯза ҳастам, хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 деҳаи моғиёни шаҳри Панҷакент ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи эҷоди назм сараввал миннатдории гарму самимии хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонанд. шумораи иштирокчиони ин озмунҳо дар шаҳри Панҷакент низ аз байни хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа меафзояд. соли равон аз ҷумла дар даври шаҳрии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 475 нафар, вилояти 75 ва ҷумҳуриявии он 14 нафар иштирок намуда 3 нафар хонандагон Сумая Рустамова, Афрӯза Эргашева, Фараҳбахш Аҳмадзода ва омӯзгор Барном Муқбилова дар даври ҷумҳуриявии озмун дар номинатсияҳои гуногун ғолиб омаданд. ҳамчунин сафи иштирокчиони озмунҳои илм фуруғи маърифат афзуда дар даври шаҳрии он 1352, вилояти 68 ва ниҳоии он 9 нафар ширкат намуда. хонандаи литсеи рақами 1 Муҳаммадҷон Қосимов соҳиби ҷои аввал дар даври ҷумҳуриявии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман, хонандаи ҳамин литсей Зулфия Амуқулова сазовори ҷои сеюм гашт. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои баргузории озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 188 000 сомонӣ ҷудо намуда ба ғолибони даври шаҳрии он ба таври ғайринақдӣ пардохт намуд. тӯли 4 сол аст ки дар озмуни бонуфузи фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд намудани адибони классики тоҷик ширкат меварзам. инак имсол дар даври вилоятии озмун сазовори ҷои аввал гаштам ва дар даври ниҳоӣ бошад ҷои сеюмро ишғол намудам. ман сараввал миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки пайваста мо ҷавононро дастгирӣ мекунанд. Аз ин иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат хеле хурсандам ки мо кӯдакону наврасон эҷодиёти гузаштагонамонро мутолиа намуда таърихи ниёгонамонро аз нав зинда мегардонем ва аз мероси бою гаронбаҳои онҳо таркиби луғавии хешро бой мегардонем. ҳамчунин ба ғолибони даври ҷумҳуриявии ин озмунҳо ва устодони онҳо 5000 ва 3000 сомони мукофот таъсис дода шуд. изҳори умедворӣ карда шуд ки дар озмунҳои минбаъда сафи иштирокчиён аз ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва дигар қишрҳои ҷомеа меафзояд. чӣ хуш аст ки имрӯзҳо дар саросари кишвар дар дили пиру барно ҳатто мо кӯдакон китобхониву ҷустуҷӯи китоб аланга мезанад. сарвари донои халқ бо ташаббуси чунин озмон моро бори дигар водор намуданд ки рӯй ба китоб оварда аз худ редакиву лоиқ ҳофизу сино бисозем. банда ҳаводор ва дӯстдори адабиёти бачагона ҳастам. дар ин озмун маҳорату истеъдодамро аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ муаррифӣ кардам. пеш аз ҳама миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳоро пешкаш карданд. дар идомаи ҷамъомад ба ғолибони даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии ин озмунҳо ва устодони онҳо диплом ва мукофотҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. умуман дар ин рӯз 270 нафар ғолибони озмун ва омӯзгорони онҳо соҳиби диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои моливу пулӣ гардиданд. дар охир барои ҳозирин аз ҷониби иштирокчиён ва ғолибони даврҳои гуногуни озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман барномаи ҷолиби ҳунарӣ манзур карда шуд. далери бозор, зархуни неъматулло, шаҳри панҷакен, ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.